салом дӯстон, наворҳои рейтинги FIFA 23 ҳама ҷо пур шудаанд. имрӯз мо дар бораи бозигарони Челси ҳарф мезанем. барои дастгирӣ танҳо лайки шумо кофӣ аст. шумо омода бошед, пас сар мекунем. ба ҳама салом, имрӯз мо дар базаи Челси қарор дорем. Сабабашро ба фикрам ҳама медонад. Рейтинги FIFA 2023 дар барномаи имрӯза Хаверц ва Пулишич иштирок мекунанд. ба онҳо саволҳои ҷолиб оиди рейтингашон пешниҳод мекунем. инчунин таҷҳизоти ёфтани дурӯғро насб мекунем ва ҳама ҳақиқатро хоҳем фаҳмид. аз ин чиз худи футболбозон хабар надоранд, вале таҷҳизоти мо дар асл кор намекунад. ба ман Лофтус Чик кӯмак мекунад. ӯ хубтар дӯстонашро мешиносад ва дарк хоҳад кард ки ҷавобҳо то куҷо дуруст ҳастанд. ҳама омода аст? меравем. пас аз танаффуси кӯтоҳи бозиҳои чемпионатҳои аврупоӣ оғоз шудаанд. ин ҳафта моро дербии Манчестер интизор аст. Барса бошад бо ҳайати захиравии мавсимро идома медиҳад. аз хизматрасониҳои шарики мо 1x истифода бареде шуру шавқи бозиҳоро бештар созед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ин ҳам муҳимтар бонус то $100 бо промокоди TouchFood. силкаи зарурӣ дар комментария ва ҳама муваффақият. хай зиндагӣ чӣ хел бародаро? тарснок. аз ростӣ? аз ту чӣ, Кристиан? ман тезтар оғоз кардан мехоҳам. Лофтус, ба ту вазифаи осон савол доданд. ба ман писандамаш. хай аввал таҷҳизотро мебинем ки то куҷо дуруст кор мекунад. саволро гӯш мекунем. Кристиан, аз ту оғоз мекунем. номи пурраат чӣ аст? номи ман Кристиан Пулишич. дуруст. кай, акнун навбати ту. кай Лукас Хаверц. ту Лукас ҳастӣ? зур кӯ? хабар надоштам. аз ту чӣ? Матте. ин дуруст аст? ин дуруст. номи сагчаи ту Балу аст? бале. номи аҷиб мондаине ки. чаро маҳз Балу? ростӣ вариантҳо бисёр буд, лекин мо ба хулосае омадем ки Балу зеботар аст. оё Нголо Канте аз ҳама бозингари хоксор аст? не. аз ростӣ? лекин ҷавобат дурӯғ кӯ? росташро гап занед ки мо мефаҳмем. яъне ту ҳам розӣ ҳастӣ ки Канте хоксор аст? амаки розия кӯ? акнун саволҳо ҷиддитар мешаванд. Кристиан, саволи аввал ба ту. ту аз рейтинги FIFA 2022 розӣ будӣ? Не, аниқ не. акнун ҷавобат дуруст баромада истодаанд. чанд мехостӣ бошад? рости гап аниқаш дар ёдам нест, лекин аниқ ман бисёртар мехостам. соли гузашта аз ту 82 буд. ба фикрам ту 84 ё 85 мехостӣ. ҳамин хел. росташро гӯй, ҳолати ҷисмонии ту бояд аз ман дида беҳтар бошад. хай бинед, дар ҳаёт Лофтус хубтар аст, вале дар FIFA ман беҳтарам. яъне ту аз ӯ дида беҳтарӣ дар FIFA? бале. таҷҳизот дурӯғ мебарорад. вай корношӯям аст. дуруст аст, дар ҳаёт ман хубтарам, дар FIFA бошад Хаверц. хай майлаш. Кристиан, чӣ фикр дорӣ? Хаверц аз рӯи адолат бояд рейтинги баланд дошта бошад дар FIFA 2023? бояд ҳамин хел бошад. хато аст ман фикр кардам мо бародарем. хай бигзор ҳамин хел бошад. рейтинги ӯ бояд чанд бошад? ман фикр мекунам мадиақал 86 бояд бошад. раҳмат, дурӯғгӯ. ба фикрат боз киҳо бояд рейтингашон баланд шавад? фикр мекунам Ҷеймс, Лофтус Чик бештар аз ҳама бояд баланд шаванд. давом медиҳем. Крис, соли гузашта ту аз ҳама суръати баланд доштӣ. имсол бошад Стерлинг ба даста омад. ба фикрат дар 100 метра мегузарӣ ӯро? 100 метр масофаи дароз аст. дар 40 метр шояд ӯ тезтар бошад, вале дар 100 ба фикрам баробар ҳастем. ту ё Раҳим? ман ба худам бовар дорам. бале, инаш дуруст аст. Кристиан, боз ба ту савол. дар FIFA 2023 дриблинги ту аз дигарон дида беҳтар мешавад? ба фикрам мо бозингарони бомаҳорат бисёр дорем, вале ман ба худам боварӣ дорам. дуруст аст. киҳоро бо техникаи баланд номидӣ? Стерлинг дриблинги хуб дорад. Канте, Ковачич ҳардуяшон олӣ ҳастанд. Хаверц, мо медонем ки Пулишич голро бо усули худаш дар ҷашн мегирад, ки дар FIFA 2023 баромада аст. ба ту рақсаш маъқул аст? бале. таҷҳизот чӣ мегӯяд? не. дурӯғ аст, ғайриимкон. ҳамааш фейк мебошад инҳо. ҳама сирашонро фош кардем. оё ту ҳам мехостӣ усули худатро дошта бошӣ то дар оянда низ ба бозӣ барояд?
шояд якҷо ягон чиз фикр кунем. Рақс якҷоя? Аниқ не, ман рақс кардан наметавонам. бачаҳо, раҳмат ки тести моро гузаштед. Мо бо Loftus бояд як чизро иқрор шавем. Дар ҳақиқат ин таҷҳизот кор намекунад. ба фикрам дар рафти барнома дарк кардед. Ташаккур ки бо мо то охир бозиро бурдед. метавонед кашедашон. ана ин рейтинги нави шумо дар FIFA 2023. боз ҳамааш кам. ба фикрам ҳозир дар шок мемонед. касе баланд карда нашудааст. Loftus ба ҳама нишон де, ба тамошобинон ҳам. ана бозингари хуб. суръат 60. аз ман 20 адад бештар аз ту аст Loft. ба назар шумо хушҳол нашудед. кадомашро иваз кардан мехостед? суръат ва зарба на он қадар хуб нишон додаанд. ман боварӣ дорам ту дар ин мавсим худатро нишон медиҳӣ. Кристиан, ту чӣ? ҳа, ба назар хуб аст. суръату дриблинг олӣ, вале дигараш бад аст. пас 73. гӯё ту умуман пас дода наметавонӣ. одамоне ки ин рейтингро мондаанд ба фикрам мухлиси Тоттенхем ҳастанд. раҳмат барои ошкорбаёнӣ. ягон гуфтанӣ дорӣ? ба ман писанд омад. бад набуд. ман каме фаҳмидам ки ин ҷо хатое аст, вале то охир бозӣ кардам. шумо то ҷои моро фиреб додед. дӯстон, рейтинги Хаверц ва Пулишич бояд чанд бошад? дар комментария нависед. ба ҳамин навори имрӯзаи мо ба поён мерасад. То боздид, хайр дӯстон.